Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини YouTube канали мо Насим ТЖ. Мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва мардуми ғариб. Ҳама каса созен хубин шарбачо. Хоб дӯстони азиз, дар имрӯза навори яъне ки евразаборҳоро дар бораи нархи навош гап мезанем ки мисол чанд сума, чанд метра, чанд сума чӣ қадар ҳаст нест. Хулоса ба ҳама ҷои Тоҷикистон дастсафка дорад. Аз номи сомонаи мо Насим ТЖ салом расонем. Иншоалло ки боз арзон мекунад бародаро. Марамат касоне ки ягон чиз барои фурӯхтан ёки реклама каранда боша бошед дӯстони азиз, мошин, хона, замин, ягон техника аппарат, хулоса марҳамат дар ватсаби мо 911 32 43 44 хади роҳӣ кунед суратоша қатъи маълумотош реклама карда дар навр оянда, яъне ки мошинои шумо ёки хонаҳои шумо дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. Так што дӯстон лайкҳоро бизанед ва дар канал подписатсия кунед. Мо боша наврро сар мекунем. Ба ҳаматон тамошои буфароғат. дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, марҳамат ки мо навора сар мекунем. 120 намуди евразаборҳо ҳастай, адресҳояшон, яъне ки дӯстони азиз дар амин Тоҷикистон 4 та точка дорад. Якумин адресаш дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, дар ноҳияи Вахш дорад, дар тарафҳои Гулистон дорад ва дар ноҳияи Ҷиликул дорад гуфтагия дӯстони азиз. Хоб метрошон гуфтагия ки д ба д мебошад, стандарт диҳан дар ҷош агар бирем мисол бигиренша 350 сомонӣ мешавад. Агар бурда часпонанд ҳам дастсафкаш, ҳам бурда часпонданаш 450 сомонӣ сари, яъне ки яктам евразабор. дӯстони азиз гуфтагия ки то 10-15 километр дастсафка ройгон мекунем, яъне ки аз амин точка худаш, аз амин сех бесплатни ройгон 10-15 километр дастсафка мекунанд. Баландишон бошад д ба д ҳан ҳастай дӯстони азиз. Забор гуфта, яъне ки дӯстони азиз 4 та плиткаву 1 та пояш, агар ки мисол 350 сомаша бигирен 350 сомон мешавад. 4 плиткаву 1 та поя, ҳамаш комплектан. Боз ҳастай пастаракош, арзонтаракош ҳастай 1 метр бародаро 280 сомонӣ. Боз ҳастай баландтарак 2 метр 550 сомон. яъне ки дӯстони азиз ҳами 2 метраша агар гуфтагии хитон биёед баринша аз амин сех бе установка бе дастафка 450 сомон мешавад. Адресошон дар Вахш дорем гуфтагии скидка шудестай, агар роҳ дур бошад бо маслиҳат дастафкаш мекунем. Тамоми ҷои Тоҷикистона ҳастай дӯстони азиз. Краска лозим бошад 130 сомонӣ мекунем. Аппаратошам ҳастай, ай худмонак қоидавӣ мекунем. Заборо гуфтагие ки дарунуш сетка дора бародаро. Поёҳош арматур доранд, чанқа бисёр боша бо арзон мешавад. Лубои ҷо мебарем. Дар 4 точкаи, яъне ки Тоҷикистон 4 та точка дорем гуфтагие. Сех дорем дар Вахш ҳастай, дар ноҳияи Ҷиликул ҳастай, дар Гулистон, Бохтарда сех дорем гуфтагие бародаро. дӯстони азиз гуфтагие ки шумо агар аз киҷои Тоҷикистон бошед, марҳамат занг бизанед, заказ кунед, иншоалло ки дастсафка мекунем. Аз 15 километр агар дур бошад амин хонатон бародаро, аз 15 километр уста дастафкаст, яъне ки бо маслиҳат дӯстони азиз. Падзаказ дар 10 рӯз тайёр мекунем бо маслиҳат. Дар 10 рӯз яъне ки бародарони азиз тайёр мекунанд ҳами евразаборҳоро. бародарони азиз, ба кадоме ки мисол маъқул донишида бошад, чандум номераш ки маъқул донишида бошад, ҳамина скриншот мекунен ва ҳамин ака роҳишон мекунен. Акаи Холмурод ном дорад. Рақамҳои ватсапаш мондагиай, ина метавонед заказ кунед ба дили пурқаде. иншоалло ки одами боваринок ҳастай, метавонед заказ кунед бародаро бо нархи арзон. Айноми сомонаи мо ҳам Насим ТЖ салом расем бародаро. боз гуфтагие ки дӯстон камтарак арзон мешавад. хоб дӯстони азиз, нигоҳ кунед, навор кадаги равон кадаги мисол забора уҷа часпондаги ҳаста, нигоҳ кунед ки чӣ хел фасони хушомадаги. мисол кадамое ки ҳастан бародароне ки заказ мекунанд, хонаҳотон инами хел фасони хушумиянд бародаро. марҳамат тамошо кунед. хулоса дӯстони азиз, дар ютуби тоҷик ин хели евразаборҳо, яъне ки навори евразаборҳо бениҳоят кам мебошад. агар касоне ки мисол хеш таборотон ҳами хели евразабор карданӣ бошад, ҳамира метавонед поделитсия кунед ба хеш таборотон ёки ба ёр рафиқтона, боз беҳтарин мешавад дӯстони азиз.
ина марҳамат бо диққат тамошо кунед. Мисол аз шифри тинкаргида ёки аз деволи лоида ёки аз синеблота ман фикр мекунам ки ҳамеш беҳтарин чидаги бардор евразабор беҳтарин, яъне ки ё ва дӯстони азиз мисол нав баромадагиан соли 2023 24 25 қади баромадаги ҳастанд, беҳтарин евразабор мебошад, хонара бениҳоят фасод мекунад. Дӯстони азиз, хулоса навора бо диққат тамошо кунед, дар навор лайк монед, дар канал подписатсия кунед, иншоалло ки маъқултон мешава. Кадимеш ки маъқултон шида боша бардоро ҳатман скриншот карда ба ми акка роишон кунед. ин рақамои ватсапшон, дар рақамои рой кардамуда ватсап дорад, тариқи ватсап мисол алоқа кунед ва айноми сомонаи мо Насим Тиде. Дӯстони азиз, салом расонед. худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад. Дӯстони азиз, хайр, то видеои оянда. худоҳофиз.